салому алайкум бародарам ва хоҳарони масеҳӣ ва ҳама азизоне ки ин лаҳза моро аз тамоми гӯшаву канории дунё тамошо мекунанд ман шабон доктор рустам аз тоҷикистон ҳастам ва ҳамаи шуморо ба барномаи асосҳои имони масеҳӣ хушомадид мегӯям ва мавзӯи дарси мо ин дуо ҳаст ва дарси имрӯза дигарон дар бораи дуо чӣ гуфтанд ва мо дида баромидем ки дарсҳои пештар ки дуо чӣ ҳаст ва исои масеҳ дар бораи дуочӣ гуфт ва ҳавори павлус дар бораи дуочӣ гуфт ва ҳозир мо мегӯем ки дигарон дигар шогирдони исои масеҳ дар бораи дуочӣ гуфтанд ва мо бояд донем ва фикри онҳо низ барои мо хеле муҳим аст ва як шогирди исои масеҳ яҳдо оо ва лекин шумо эй маҳбубон худро бо имони бағоят муқаддасатон обод кунед ва дар рӯҳулқудус дуо гуфта ин ҷо мегӯяд ки дар рӯҳулқудус дар рӯҳ дуо гӯед бисёр муҳим аст ки мо ар дар рӯҳ дуо гӯем ва исои масеҳ гуфт ва дар китоби аъмоли раслон бо1:8 ӯ гуфт аммо вақте ки руҳулқудус ба шумо нозил шавад қувват хоҳед ёфт ва дар ерусалим дар тамоми яҳудо ва сомария то ақсои дунё шоҳидони ман хоҳед буд ва ин ҷо дар бораи рӯҳулқудус мегӯяд ки рӯҳулқудус ба мо қудрат медиҳад ки мо шоҳидони ӯ бошем ва дар ин ҷо яҳудо мегӯяд ки эй маҳбубон خود را آباد کنید در ایمانتان با روح القدس دعا گفته خود را آباد کنید یعنی زندگی خود را سازد زندگی روحانی خود را و وقتی که ما در روح در روح دعا میگوییم در عالم روحانی ما برای خود راه ها وقتی که ما در روح دعا میگوییم ما نمیفهمیم که چی میگوییم و دیگران نیز نمیفهمند که ما چی میگوییم мо рози худро ки ӯро ба забон оварда намешавад ба худованд мегӯем ва зиндагии худро обод мекунем зиндагии рӯҳонии худро ва касе ки дар рӯҳ дуо мегӯяд барои худ дар олами рӯҳонӣ роҳ мекушояд агар мо инҷилро бубинем дар он ҷо бештари қисми аҳди ҷадидро худованд руҳулқудус бо воситаи ҳавори павлус нагуст бисёр рӯёҳо бисёр таълимотҳо бисёр кушоишҳоро ончи ки худованд мехост бигӯяд бо воситаи ҳаворӣ павлус гуфт барои чӣ барои инки ҳавори павлус мегӯяд ки ман аз ҳама карда бештар бо забонҳо дуо мегӯям ӯ ҳамеша бо забонҳо дуо мегуфт ва вақто ки мо бо забонҳо дуо мегӯем қудрати худо меояд ва баъзе корҳое мешавад ки мо интизори ӯ намебудем ё фикр мекунем ки бо қувваи худ мо ин корро карда наметавонистем вақте ки ман дар афғонистон будам ва онҷо мавиза мекардем онҷо мо мактаб месохтем ва ман доктар будам аз қаря аз қишлоқ ба қишлоқ мерафтам دارو میدادم دادم به کسل ها و دعا می کردم اونجا چند دوستان ما بودن که همراه ما می آمدن. همراه ما بودن ما با آنها محویزه می در باره ایسای مسیح انجیل را می گفتیم آنها می که همه گپ شما درست است ما با شما راضی هستیم لیکن نمی،, نمی توانیم که بگوییم که ایسای مسیح خداوند است و من نیز گفتم که من نمی که این را با شمایان با زبانی خود فهمونده تیم бояд и рӯулқудус инро ба шумоён кушояд ман гуфтам як нафаре буд дар аҳди ҷадид ки ӯ аё қб мадмасеиёнро таъқиб мекард масеҳиёнро мекушт ва ҳар ҷо мард зан мӯйсафедҳо ҳама ҷоро меқапид ва мекушт онҳоро ва бори дигар ӯ як мактуб гирифт аз роҳбарони яҳудӣ ки биравад дар дигар шаҳр дар димишқ омеён ҳаандоноро датир кунад ва бикушад баро инки ӯ дар яҳудӣ хеле дониши амиқ дошт ва дар дини яҳудият буд ва вақте ки ӯ мерафт дар ними роҳ ӯ бо худованд исои масеҳ вохӯрд ӯ як нуре дид ва аз болои аспи худ афтод ва овозе шунид ки ое исои маегуфт чаро ба муқобили най чаро маро таъқиб мекунӣ гуфт исои масеҳ ва ӯ чашмони ӯ пулакша гирифт ва ӯ нобино шуд ва гуфт чӣ кор кунам исои масеҳ гуфт рав дар шаҳр ман ба ту хоҳам гуфт вақте ки ӯ рафт дар дигар шаҳр рӯҳулқудус ба дигар имондор гуфт бирав дар фалон кӯча дар фалон хона дар он ҷо шоул ҳаст ки ӯ به او مویزه کن به او انجیل را بگو به او دست بیمان تا چشمان او کشاده شود و این مسیحی ترسید گفت که من چه خیلی نزد شاول میرم او ما را تعقیب میکند او ما را میکشد لگه خداوند گفت که او او ظرف انتخاب کرده من است و این او این ایماندار رفت و به او دست ماند و چشمان او کشاده شد و او خداوند را شناخت عیسی مسیح را شناخت که او خداوند است همین خیل من دعا می گفتم با زبان ها هر هفته یک روز هر ماه سه روز من می رفتم با کوه و دعا می کردم با زبان ها برای شاگردان و یک روز، یک شاگرد ما که او می که من نمی توانم مسیح را خداوند گویم او آمد و گفت ایسای مسیح خداوند است من گفتم چه این را فهمیدی؟ او گفت من خواب دیدم در خواب خود دیدم که یک سواره در اسب سفید می راست راست به طرف من و من با تمام روح با تمام جان با تمام هستی خود فهمیدم که این ایسای مسیح است و این خداوند است این است عملی روح القدس و این است سمر دعا در زبان ها ва мо бояд дар забонҳо дуо гӯем яҳдо мегӯяд ки мо дар рӯҳ дуо гуфта дар имони муқаддаси худ обод шавем имони худро қавӣ гардонем о дар бораи дуо чӣ ӯяд дар боби 5 оя 14 а 15 мӯяд ба ҷръате ки мо баҳузри ӯ оремт агар мо мувофиқи иродаи ӯ чизе талаб кунем ӯ моро мешунавад ва агар донем ки ӯ моро ба ҳар чи талаб мекунем мешунавад онро низ медонем ки он чи аз ӯ талаб кунем ӯ ба мо медиҳад ӯ мегӯяд ки мо ҷуръат дорем вақте и ягон чи аз худованд мо талаб мекунем аз рӯи иродаи ӯ иродаи худованд чи аст иродаи худованд инаст ки ҳама наҷот ёбанд ва ҳақиқатро фаҳманд вақто ки мо дуо мегӯем аз рӯи иродаи худованд худованд ба мо ҷавоб медиҳад ва ин ҷо юҳанно мегӯяд ки ҳар чизе ки мепурсед аз худованд аз рӯи иродаи ӯ пурсед дар ҷои дигар яъқуб чӣ мегӯяд дар боби 5 ояи 1с то яъқуб мегӯяд оё касе аз шумо уқувват мекашад бигзор дуо гӯяд оё касе шодмон аст бигзор таронаи забурро хонад оё касе аз шумо бемор аст бигзор пирони калисоро назди худ даъват намояд ва онҳо ӯро ба исми худованд равған молида дар ҳаққи ӯ дуо гӯянд ва дуои имон беморро шифо хоҳад дод ва худованд ӯро ба по хоҳад хезонд ва агар гуноҳе карда бошад гуноҳҳояш омӯрзида хоҳад шуд илёс шахсе буд монанди мо ва дуо гуфт ки борон наборад ва се солу шаш моҳ дар рӯи замин борон набуд ва боз дуо гуфт ва осмон борон дод ва замин самараи худро ба вуҷуд овард инҷо яъқуб мегӯяд ки агар касе бемор бошад пирони калисоро даъват кунед барои ӯ дуо гӯянд ва худованд беморро шифо медиҳад чунки дуои устуворонаи имондор беморро шифо медиҳад ва боз ӯ давом дода мегӯяд ки зеро илёс исмисли мо буд ва ӯ дуо кард ки борон набошад се солу шаш моҳ борон набуд ва боз дуо кард ки борон шавад боз борон шуд ва дар ин ҷо мегӯяд ки мо бо имон дуо гӯем мо бинем дар ин ҷо ки худованд ки бо саи илёс кор кард ва ба дуои илёс ҷавоб дод инчунин ба мо низ ҷавоб медиҳад боз петрус дар бораи дуо чӣ гуфт к петрус боби се ояи фт ҳамчунин шумо эй шавҳарон бо занҳое ки зарфи заифтар ҳастанд бо мулоҳиза рафтор кунед ва онҳоро ҳамчун ҳамсарони файзи ҳаёт муҳтарам доред то ки ба дуоҳои шумо мамонате нарасад дар ин ҷо петрус чӣ мегӯяд птрус мегӯяд ки бо занҳои худ эй шавҳарон бо занҳои худ хуб рафтор кунед онҳоро ҳамчун ки онҳо заифтаранд бо мулоҳиза рафтор кунед ба онҳо ҳамчун ҳамирсони файзи ҳаёт муҳтарам доред чунки ба дуои шумо монеа нашавад худованд гуфт агар ба дуомео ва мефаҳмӣ ки касе аз ту хафа ҳаст бирав ҳамроҳи ошти шав бад биё бад дуои ту қабул мешавад ва ин ҷо асосан нишон медиҳад ки ӯ мегӯяд ки бо занҳои худ муомилаи хуб дошта бошед бо занҳои худ оштӣ бошед агар дар байни зан ва шавҳар ҷудоӣ бошад ҷангу ҷанҷол бошад худо мегӯяд ки ин як монеаи калон мешавад барои дуоои шумо барои ҳамин ҳам мо мебинем ки исои масеҳ дар бораи дуо чӣ гуфт дидем ки павлус чӣ гуфт ва мо дидем ки дигар шогирдони исои масеҳ юҳанно яъқуб ва яҳудо чӣ гуфтанд ҳамеша дуо гӯед ва бештар бо забонҳо дуо гӯед аз худованд хоҳиш кунед ки рӯҳулқудус диҳад аз рӯҳулқудус пур шавед худованд гуфт ки талаб кунед рӯҳулқудус ва гиред ҳар кӣ талаб кунад ӯ мегирад ҳамеша дар дуо бошед дар рӯҳ дуо гӯед або ақл дуо гӯед ва худовандро ҷалол диҳед раҳмати калон ки шумо ҳамроҳи мо будид ташаккур салому алайкум бародаро ва хоҳарони азиз ва ҳама касоне ки ин лаҳза моро аз тамоми гӯшау канори дунё тамошо мекунанд ман шабон доктор рустам ҳастам аз тоҷикистон ва ҳамаи шуморо ба барномаи асосҳои имони масеҳӣ хушомадед мегӯям ва дарси мо дар бораи дуо ҳаст ва мавзӯи имрӯза дуо дар аҳди ҷадид ва мо дар мавзӯъҳои гузашта мо дар бораи дуо гуфтем ки дуо чӣ ҳаст ва боз гуфтем ки дуо чӣ нест ва мо гуфтем дар бораи он ки исои масеҳ чӣ мегӯяд дар бораи дуо ва ҳамчунин дар бораи он ки ҳавориён чӣ мегӯянд дар бораи дуо ва имрӯз мо дар бораи он мегӯем ки дар аҳди ҷадид дуо дар аҳди ҷадид ва аввал мо якҷоро мебинем ки аз румиён боб1-1 ҳаворӣ павлус мегӯяд пеш аз ҳама ба худои худ бо ситаи исои масеҳ барои ҳамаи шумо шукр мегӯям ки имони шумо дар тамоми ҷаҳон шӯҳрат ёфтааст худое ки ӯро дар башорати писари ӯ бо рӯи худ ибодат мекунам моро шоҳид аст ки ҳамеша шуморо ба ёд меоварам ва ҳамеша дар дуоҳои худ илтимос мекунам ки иродаи худо ягон вақт ба ман мусоидат намояд ки назди шумо биёям ин ҷо ҳаворӣ павлус дар бораи ба румиён нома менависад ва мегӯяд ки ман дар бораи имони шумо шунавидам ва хеле хурсанд шудам ва ҳамеша шуморо ба ёд меорам ва шоҳид ба ман худованд аст ки ман ӯро дуо мегӯям ва ӯ мегӯяд ки ман ҳамеша дуо мегӯям ки худованд мусоидат кунад ки як дафъа ман ба назди шумо биёям ва ин ҷо ба мо низ як дарс меомӯзад ки мо низ барои якдигар дуо гӯем мо низ хурсанд шавем вақто ки мо мебинем имони дигар бародаронро боз дар нома қрниён боб 1 о45 мегӯяд худои худро ҳамеша барои шумо шукр мегӯям барои файзи худо ки ба шумо дар исои масеҳ ато шудааст чунки дар ӯ шумо аз ҳар чиз аз ҳар сухан ва аз ҳар дониш бой шудаед ӯ мегӯяд ки ба қуринтион менависад ҳаввори павлус ва шукр мегӯяд шукр мегӯяд ки он файзе ки онҳо доранд ва он донише ки онҳо дар бораи исои масеҳ доранд ва инчунин дар номаи дуюи қринтиён ҳамворӣ павлус мегӯяд мо ба удо тзарру менамоем ки шумо ҳеҷ бадӣ накунед ва на аз барои он ки мо худро ончунон нишон диҳем ки бояд бошем балки аз барои он ки шумо некӣ кунед агарчи мо ончунон дар назар намоем ки бо шумо бошем ӯ мегӯяд мо барои шумо дуо мегӯмва нчунн дар ктоб эён боби 1 з о16- 23уоо шу ва шуморо дар дуои худ ёд мекунам то ки худои исои масеҳ худованди мо падали ҷарол рӯи ҳикмат ва ваҳӣро барои шинохтани ӯ ба шумо ато кунад ва чашмони дили шуморо равшан созад то шумо бидонед ки умеди даъвати ӯ аз чӣ иборат аст ва сарвати ҷалоли мероси ӯ барои муқаддасон чӣ гуна аст ва бузургии қудрати ӯ дар мо ки имон дорем чӣ гуна аз ҳад берун аст он қудрат аз рӯи амали қуввати азими ӯст ки дар масеҳ амал кардааст вақте ки ӯро аз мурдагон эҳьё намуд ва ба ямини худ дар афлок шинонд болотар аз ҳар сарварӣ ва ҳукматдорӣ ва қудрат ва салтанат ва ҳар номе ки на танҳо дар ин олам балки дар олами оянда низ хонда мешавад ва ҳама чизро зери пойҳои ӯ тобе намуд ва ӯро чун сари ҳама чи ба калисо дод ки он бадани уст пуррагии уст ва ҳама чизро дар ҳам пур мекунад инҷо ҳавори павлус мегӯяд ки ман дуо мегӯям барои шумо ҳамеша дар дуҳоам шуморо ба ёд меорам ки худованд рӯҳи ҳикматро ба шумо диҳад худованд дилҳои шуморо кушояд то шумо худовандро шедӯро шиносед мегӯяд ки ман дуо мегӯям ки шумо бузурги қудрате ки дар мо ҳаст шумо инро дарк кунед ва ӯ мехоҳад ҳамаи мо ҳамаи имондорон ӯ ин мактубро навишт ки ҳамаи имондорон аз худованд огоҳ шаванд ва файзи исои масеҳ ва номи исои масеҳ ки аз ҳама болотар аст ӯ мегӯяд ки бар шумо бод ҳамчунин китоби ефсусиён боби се ояи4 то бинобар ин ман зону мезанам назди падари худованди мо исои масеҳ иӯ аз ҳар хонавода дар осмон ва замин ном мегирад ва илтимос мекунам ки худо бар тибқи сарвати ҷалоли худ ато фармояд ки шумо бо рӯҳи ӯ дар одами ботинӣ қавӣ ва мустаҳкам шавед ба тавре ки масеҳ ба василаи имон дар дилҳои шумо сокин гардад то ки шумо дар муҳаббат реша давонеда ва устувор шуда битавонед ба ҳамаи муқаддасин пай бурда дарк намоед чиз аст арз тӯл ва умқу баландӣ муҳаббати исои масеҳ ки аз идрок болотар аст то ки ба тамоми пуррагии худо пур шавед ӯро ки бо қуввае ки дар мо амал мекунад қодир аст аз ҳар он чи ки мехоҳем ё фикр мекунем беандоза зиёдтар кунад ӯро дар калисо ва дар исои масеҳ аз насл то ба насл ҷалол бод омин ин ҷо мегӯяд ки а ӯ он касе ки дар мо ҳаст ба андозае зиёд аз он метавонад кунад ки мо аз ӯ талаб мекунем ё мехоҳем ва худованд мегӯяд ки мо ҳарчӣ ки металабем аз худованд худованд барибарои мо ато мекунад ва ҳамчунин дар китоби филипион боби 1 ояи 3 ва ч мегӯяд дар ҳар боре ки шуморо ёд мекунам худои худро шукр мегӯям ҳамеша дар дуои худ барои ҳамаи шумо бо шодӣ дуо мегӯям ӯ ба филиппиён мактуб равон кард ӯ гуфт ки ман ҳамеша барои дуоҳоям шуморо ёд мекунам ва бо шодӣ дуо мегӯям ва худованд низ мехоҳад ки мо низ барои дигар бародарон дигар имондорон дуо гӯем ва инчунин дар нома ба хуллисиён боби як мегӯяд بنابراین ما نیز در آن روزی که این را شنیدیم در حق شما دو و التماس را بس نمی کنیم تا که شما از دانش اراده او و در حکمت و فهمی روحانی پر شود به طوری که مناسب خداوند رفتار کنید و از هر جهت به او پسند آیید تا در هر کاری نیک ثمره دهید و در دانش خدا نشونما یابید و در طبق اقتدار جلال او با تمام قوت مستحکم شوید то ки бо шодӣ дорои ҳар сабот ва сабр бошед ва падарро шукргузорӣ намоед ки ӯ моро ба мероси муқаддасон дар нур шарик гардонидааст дар ин ҷо ҳам мегӯяд ки ман барои шумо дуо мегӯям ман худоро шукр мегӯям ва дар номаи сеюми юҳанно худованд мегӯяд ки эй маҳбуб дуо мегӯям ки ту саломат бошӣ ва дар ҳар чиз комёб шавӣ чунон ки ҷони ту комёб аст ва ҳавории юҳанно дуо мекунад мегӯяд эй маҳбуба ман дуо мегӯям ки ту дар ҳар коре ки мекунӣ комёб боше ва дар ин ҷо мо мебинем ки ҳавориён дуо мекунанд барои шогирдони худ барои калисое ки онҳо барпо карданд ҳамеша мегӯянд ки мо дуо мекунем ва дуо мекунем ки шумо саломат бошед ва комёб бошед ва инчунин онҳо дуо мекунанд ва мегӯянд ки дар номаи дю тесалникиён боби 3 оя1:2 ҳавории павлус мегӯяд ки ба ҳар ҳол эй бародарон дар ҳаққи мо дуо гӯед то ки каломи худованд паҳн шавад ва ҷалол ёбад чунон ки дар миёни шумо шудааст ва барои он ки мо аз одамони гумроҳ ва шарир халос шавем зеро ки на ҳар кас имон дорад аҳавори павлус аз шогирдони худ талаб мекунад ва мегӯяд ки барои мо низ дуо гӯед ки мо тавонем ки бо ҷуръат каломи худоро мавиза кунем мо дуо гӯем ва каломи худо паҳн шавад ӯ вазифаи аввалиндараҷаи худ мешуморед ҳавори павлус ва дигарон мавиза кардани инҷил паҳн кардани каломи худоро ва ӯ гуфтки барои мо дуо гӯед ки о аз одамони гумроҳ ва шарир халос шавем зеро ки на ҳар кас имон дорад вақто ки мо низ меравем ва башорат медиҳем ҳар хел одамҳо ба мо вомехӯранд ки ба мо муқобилат мекунанд ба мо халал мерасонанд барои мавиза кардан ва ин буд дарсҳои мо барномаи асосҳои имони масеҳӣ ман барои ҳамаи шумо ҳамаи бинандагоне ки ин ҳафта ҳамроҳи мо буданд ан барои ҳамаи шумо раҳмати калон мегӯям ки ҳамроҳи мо будед шумо вақт ҷудо кардед ва дар ин дарсҳо ҳамроҳи мо будед ва ман умедворам ки аз ин дарсҳое ки мо ба шумо гуфтем шумо баҳра бурда бошед ва ин дарсҳо ба шумо кӯмак карда бошанд ки а они ддар имони худ шумо як зарра бошад ҳам рушд карда бошед ва ман дуо мекунам ки худованд ҳамаи шуморо баракат диҳад ҳама бародарони масеҳӣ ки моро нигоҳ мекарданд ман барои шумо дуо мегӯям ки худованд шуморо бо таври аҷоиб истифода барад барои хидмати худ ки бо воситаи шумо худованд ҷалол ёбад ман дуо мегӯям ки ҳар оризуе ки дар худованд доред худованд иҷро кунад ва инчунин барои он бародар ва хоҳароне ки ба исои масеҳ имон надоранд ман барои онҳо дуо мегӯям ман гуфтанӣ ҳастам ки худованд шуморо дӯст медорад ва ӯ мунтазир аст ки шумо низ биёед ва ба ӯ имон оред ва наҷот ёбед ва чӣ хеле ки дар он ҷо гуфтагӣ буд мо ҳамеша мо дуо мегӯем барои шумо ки шумо низ биёед ба худованд имон оред ва бичашед ки чӣ қадар ширин аст худованд ва чӣ қадар хуб аст наҷот барои ҳамаи шумо раҳмат ташаккури калон